ассалому алайкум подписчикои азизу меҳрубон ва ҳама он нафароне ки нав ба канали мо дохил шудем, ҳамаи шуморо ман хушомадед мегӯм. умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастем. баъдан видеомона сар мекунем ай тарзи тайёр кардани пирожни камхарҷи зебову болаззат. ба ин пирожнии мо лозим мешавад 4 дона тухм, 1 стакан шакар, 1 стакан шир, 1 пиёла рӯған, 300 грамм орд, 1 разрихи тил, ванилин, какао дар кор мешавад. Тамом. И фақат бисквит шай. баъд барои кремаш мегӯм ки бо чӣ лозим мешавад. чӣ хеле ки шумо дидестен 4 дона тухмро мешканем, баъдан кам шакар ҳамроҳ мекунем. камтар шакараш ки об шуда, баъди ӯ рӯғану шира ҳамроҳ мекунем. баъди ӯ камтараки дига лад мезанем. орду, разрихити ванилин, какаорам ҳамроҳ мекунему бо лад мезанем то ин ки хушрӯ омехта шаванд. баъде ки хушрӯ якҷоя шуданд, баъдан метавонем ки дар духовка пухта гирем ами бисквитмона. духовкамон дар 200 градус. ҳар духовкаҳо ҳар хелаи духтаро. ҳар кас бо духовкаи худша медонад дар кадом дараҷаҳо бипазад. как обычный гуфтию гапо ва ами бисквита чӣ хел мепазен, ҳам хел метавонем ки пухта гирен ами бисквитона. баъде ки пухтем гирифтем, ба қолоба қатъи мебурем, шон кулла мебурем. оз дар видео ҳамаша хушрӯ баъри шумо нишон додагиам духтаро. баъдан ҳамаи ҳами буридагиёмона хушрӯва крем мекунем. чӣ хеле ки гуфтам, дар давоми видео метавонем ки иёра бубинем. баъдан ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам барои дастгириҳо, барои комментариҳои хубтон. чӣ хеле ки медонед ман комментариҳои шуморо зуд мехонам, зуд ҷавоб медиҳам. комментариҳои хуби шуморо дида ман бениҳоят хурсанд мешавам. инам хел бигем ки завқам дучанд шуда баъри шумо пухтупазҳои беҳтарина нишон медиҳам. баъдан духтаро кадомида ки ами пухтупазҳои ман вақте ки ман видео мемонам шумо дар сообщение намеравад, подписчико ман гуфтестам. подписчикоем ки подписатсия кардагиена, лекин дар WhatsApp менависен ки апаҷон шумо видео мепартоед, мо дар сообщение намебиёяд. духтаро камтаракам хел чӣ шудагиай, ютубда проблема шудагиай, барои ҳамин чӣ намеравад, сообщение намеравад дар шумо. агар хоҳем ки пухтупазҳои беҳтарини мая аз даст натиҳену тамошо кунен, як бор отписатсия карда гашта подписатсия кунен. ҳатман колокольчика биҷиқен духтаро ки шумо дар сообщение биравад. баъд анамон лайку комментариҳои худтона дариғ надорен духтаро, чунки анамон лайку комментарияи шумо боис мешавад ки анами видеои ман паҳн шававу апаву хоҳараконе ки берун аз ватан ҳастанд ё ин ки дар дохили ватан ҳастанд метавонанд ки видеоҳои моро тамошо кунанд. духтаракое ки мисол пухтупаз ёд гирифтан мехоҳанд, метавонанд ки айҷа ба худшона ягон чӣ омӯзанд. ҳам шумо савоб мегирен, ҳам ман савоб мегирам. чӣ хеле ки шумо медонед айнами корои мо ягон ютуб моро ягон сум наметиҳад, ё ки ай лайку комментариҳои шумо моро ютуб ягон сум наметиҳад. бисёр мепурсен ки чида ҳамин блогерҳо лайку комментария мегӯянд, чӣ мегӯянд? сум кор мекунанд? Не духтаро, сум кор намекунанд. ҳамин видеои моро паҳн мекунанд ҳамин ютуб. анами қарол бозӣ мекунанд. барои ҳамин зиёд аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамун лайку комментариҳои худтона дариғ надорен. чӣ хеле ки дидестем мо баъри шумо ҳамин қадар заҳмат мекашем, дар канал мемонем. чӣ хеле ки шумо медонед курсҳои анами пухтупазёдгирӣ пулакиянд, чиянд, мо бепул шумода ёд метиҳем. лекин ҳамун лайку комментариякҳои бепулаки худтона дариғ надорен духтаро. заҳматҳои моро қадр кунен.
اینم خیلی دخترها خوش رو تماشا کنین. چه خیلی که شما دیدین ما بریدم قلابه قطی بدن اینجا شما زخم نشوین که یوش حیف میشون زیادیوش نه دخترها همه ایره ایتیارکا میگذرونیم باز با ما لازم میشوه یگون ذرهش حیف نمیشوه همش با ما لازم میشوه الان خیلی کم ترک محصولات چقدر پیروژنی بسیار تیار میشوه هم زیبا های دخترها هم با مزه های کجایی که بردینم چیزی بهترین میبرین یا اینکه برای فرزنده و برای اهل اویلت که تیار کردین به نهایت خرسال میشوم در اینجا چه خیلی که شما دیدستین کم ترک عریق داریم اگر عریق نداشته باشین هم به عریق هم میشود دخترها اگر داشته باشین چی نمود عریقی داشته باشین میشود همین دانگی ها بادام یا اینکه چهارمغز نمیدونم چیزی که در خانه باشه خیلی مایده ریزه میکنین دمو بینکی پیروژنیمون میمونین بعد اوجامو در بنان در کار میشوه یک دونه برای که در بین هر یک کساک یک دونگی میمونیم یک دونه دیلاله یک بکل آبی خنک در خلادیلینگ موندگی باشد نقصتر میشود بینین ما وقتی که دیلاله را لط میزنم از بس که در خلادیلینگ میمونیم آبه چی میشوه چقدر امی کریمی ما هم سختک میشوه هم بسیار میشوه باز شما در دوامی ویدیو میبینین چقدر تیار کردگیم بعدا ما شکلات آب میکنم برای بالاش اکرشینی کردن شکلات هم خیلی در بکل میگیرم درنی آبی جوش آمده در میمونم آب میشوه کم ترک آب همراه میکنم اگر که خواهین کم ترک مسکه همراه کنین کمک یک قاشق کوچک مسکه همراه کنین میشوه اینم خیلی چخیلی که شما دیدین امی چخیلی که تیار کردم دخترها اگر تیار کنین همه چیزی که انداختم رنگ ما اگر تیار کنیم ما با باوری کلام گفته میتونم که به شما مقبول میشود خیلی ما میدونم که زیادی از امی زنهای ما هنرمندن همه امی کارا را میتونن کرده یکی هست نفری که ای ویدیوی ما یکون چی میاموزه مود ثواب میرسه کدومی که لایک و کامنتاریا میکنه چی میکنه ثوابش به شما نیز میرسه دخترها فکروی خطونه اویدی انمی پیروژنی ما بنویسین و ویدیوهای ما در کدام نمودی پخت غذا دیدن میخواین او را هم میتونین که بنویسین ما کامنتاری شما را به نظر گرفته طبق همو میتونم که ویدیوهای خودمون تیار کنم اینم خیلی نگاه کنه آبی خنقتی که ما همی دیلاله من تیار کردم نگاه کنه یک دیلاله مایده چقدر زیاد چی بعدا دخترها یک چیز دیگر هم گفته گذارم که شرط نیست که شما در همی پیروژنی همی توق دیلاله همراه کنین با دیلاله تیار کنین فرق نداره چیزی که شما در خونه داشته باشین یا که ممکن که شما در سلیف که مخبول باشه ممکن که شما در چی مخبول باشه سوشونکا قطی دیلاله میزنین یا سوشونکا قطی شدرایلیتا میزنین هرچی که شما در مخبول میشوه میتونین که همون چیزی مخبولی خطونه بکنین میشوه خیلی من در خونه همین دیلاله داشتم برای همین دیلاله قطی تیار کردم میتونین که هر نمود کریمی که دوست داشته باشین به همون تیار کنین در اینجا خیلی که شما دیدین شکلات ما آب کردم از بس که کمتر غلظتر بود ما آب همراه کردم سستر کردم بعد در نرازوی کلیونکو گرفته گل میمونیم گل نه یگو و اکرشینی میکنیم همین خیلی دخترها خیلی کریم و نمازی در نرازوی ها میگیریم منم خیلی برای چی برای کریم کردنی انمون بسکویت های خودمون شما نگاه کنین خیلی بسکویتی ما خوشروبک پختگی بود خیلی پیروژنی خوشرو تیار میکنیم باور دارم که شما در محقول میشوه حتما دخترها دستگیری کنین اینمی قدر این زحمت هایی که ما کشیم و برای شما اینمی را همه را برای شما تیار میکنم
то ин ки шумо ягон чи омӯзен. инам хел мегирем, як дона банан мемонем, як кусок банан мемонем. баъдан ҳамаи ҷоша хушрӯ крем мекунем, то ин ки анамо мағзо дар танаи ҳамин бичаспа. нигоҳ кунед. вале духтаро бо ахириш да мебурам нишон метиҳам ки дарунаш чӣ хел хушрӯа. слив гирам агар ки бикунен ба маззаи урам. беҳад пирожнии ҳам ба мазза мешава, ҳам зебо. ҳай духтаро, хеле худтон озида навор мебинен. бовар дорум ки шумодаям маъқул мешава. оиди ами пирожнии мо фикру ақидатона ҳатман дар комментария нависен. комментариятона дида хурсанд мешавам ва завқам дучанд мешава. хеле тасмим гирифтам ки тез тез хеле пухтупазакҳои беҳтарина баҳри шумо тайёр карда дар канал монам. барои ҳамин ҳатман духтаро колокольчика биҷиқен. чӣ хеле ки гуфтам, агар хоҳем ки видеоҳои мара ай даст натиҳен, пухтупазои беҳтарина ай даст натиҳен, аммо колокольчика ҳатман биҷиқен, барои ки шумо да баъд сабшени бурава. барои ки зиёд духтаро дар ватсап омадан ки чида ки шумо видео мепартоен, мо вақте ки дар ватсап ягон чи тамошо кардистем, яке ай пеш мо мебуроя, хеле мудда пеш сабшен меома, ҳозир намебиёя. мегӯян анами кадоме ки ҳамин ҳолат дар гирифторае ки сабшени намебиёя, кадомеда ки сабшен мебиёя, маҷбур неста ин кора бикуна. кадомеда ки сабшени намебиёя, метавонем ки як бор подписатсия карда, дуюмбора подписатсия кунед, анамо колокольчика ҳатман биҷиқен духтаро. подписчикои беҳтарини ма ӯ шахсое ки мо вақте дар Россия буданам дар як группа ташкил кардаги будем дар ватсап, дар уҷо суҳбат мекардем. ҳатман дар ватсапи ма муроҷиат кунед. бо анамо ватсапи группаи ватсап ма баҳри шумо мекушоям, барое ки зиёд хоҳиш кардем. духтаракое ки дар группа буден зиёд хоҳиш кардан ки апаҷон ҳамун группаро гашта ташкил кунед. мо зиқ шидем бе группа. ҳатман баҳри шумо ман ҳамун группаро бод ташкил мекунам. номерона ҳозир дар рӯи экран мемонам, ё ин ки дар комментария мемонам. бидуроен духтаро чӣ кунен, дар ватсапи ман нависен, баъд бигӯен ки дар группа моро ҳамроҳ кунед. мо группаи худмона аз сар мекушоем. дар уҷо метавонем ки суҳбат кунем. инам хел духтаро, инам чӣ хеле ки шумо айма чизе ки хоҳиш кунед, ман хоҳиши шуморо рад намекунам. шуморо манам хел вақте ки ман лайк комментария мегӯям, ҳатман дурен лайк монен, фикрҳои худтонро бинависен. меҳмонакое ки нав ба канали мо дохил шиден, меҳмоное ки мара ҳолӣ намешиносен, шумо ҳам метавонед ки подписатсия кунен, саволҳои худтонро битиҳен. хоҳен агар дар группаи ватсапи мо ҳамроҳ шавен, дар уҷа ай наздик шинос мешем. ҳаматона каналда хушомадед мегӯям духтаро. зиёд миннатдорум аз шумо. зиёд дастгирӣ мекунед, зиёд фикрҳои хуби худтонро менависен. ман хурсанд мешавам. ҳама каса як бори дигар хушомадед. раҳматҳои калон барои дастгириҳо. инам хеле чӣ хеле ки шумо дидестен, пирожнии худмона узор кардестем. қатъиян ҳамун шоколаде ки об карда будем. фикр мекунам ягон мушкилӣ надора. метавонем ки тайёр кунем шуморам. манам хеле глазурро мегирем болошта ки украшение кардем. баъдан анамо орехе ки мо навреза карда будем дар ҳамун пиёла кам камак байнашда мемонем, то ин ки ягон шакли хушрӯи дигар ба худ бигира. баъдан
да коғазако мегирем, яъне ки намедонам хай ҳар кас бо хоҳа да коғазако бигирен, нахоҳен нагирен. Агар ки ҷо рафтанӣ бошен коғазако дагирен, бо хеле як намуди хушрӯи хича пайдо мекунад. Агар хай барои хӯрдан боша, бе коғазакам фикр мекунам ки мешава. Ина даҷа тайёр шудак. Нигаҳ кунед чӣ хеле пирожниҳои хушрӯвак. Ҳам духтаро да болои хушрӯ буданаш беҳад бамаззаи духтаро. Як бор агар тайёр кунен, фикр мекунам ки раҳмат мегӯен барои чизе ки ман тайёр кардаму шумода нишон додам. Бо раҳмат мегӯен мара. Ина нигоҳ кунед, ман коғазак мондам, чунки ман ҷо бояд барам. И беҳад бисёр шудак духтаро. Чӣ хеле ки дидестен, ҷадавози аллакай 4 таи дигаша ман да фарзандо додам, хӯрдан. И ҳамин мондагиёша. Баъдан да иҷа боша рӯзи таваллуди бачаамай, бачаи калонимай, мо тасмим гирифтем ки шашлихӯрӣ бирем. Як ҳавои тозада хостем ки берун бироем, асабора ором кунем, як шашлики болаззат бихӯрем. Баъд ҳамахе рафтем якум советский, бениҳоят шашликош бамаззаи духтаро. Ҳатман равен, бениҳоят маъқул шид. Инам ҳамин рафтем шашликошон бениҳоят бамазза, зебо. Оилавӣ рафтем, хурсанд шудем. Беҳад рӯзи хуб, хуш гузашт. Фарзандо хурсанд шуданд. Фарзандо хурсанд ки бошанд, мо ҳам хурсандем. Ин хиёбон манзарашам манзараи бениҳоят зебо. Чӣ хеле шумо дар видео хай дидестен. гузарондем дерҷаи бачама хушрӯвак. Ҳама да ҳаққи бача маддуо кунем, чунки таваллудаш хай гузашт. Лекин дуои ғарибон мустаҷоб мешавад. Мехоҳам ки дар ҳаққи ман, дар ҳаққи фарзандои ман дуогӯ бошем. Ман низ дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем. Ҳамихел мехоҳам ки видеомона ба охир бирасонам. Хай духтаро дар паноҳи худо бошен. видеоҳои моро пайгирӣ кунед. Ман ҳамаи шуморо зиёд дӯст медорам. ҳама кӯшишом баҳри шумои духтаро. Хайр духтаро, то видеоҳои оянда сиҳатманд бошен. худованд ҳеҷ ҷо ҳаққатон дард накунад. Дар ғариби якор шуморо худованд нигаҳбон бошад. Хайр духтаро.